таҳиягарони барномаро водор мекунад, ки ба хотири баланд бардоштани маърифат ва интизоми иштирокчиёни ҳаракат пайваста бароятон маълумот диҳем. барои мисол ҳамасола дар роҳҳои автомобилгарди миқёси мамлакат тақрибан 1410 ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта мешавад, ки бар асари он ҳудуди 330 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1700 тани дигар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ мебардоранд. бино ба иттилои мақомоти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ибтидои соли ҷорӣ то имрӯз дар роҳҳои автомобилгарди миқёси кишвар 625 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 234 нафар ба ҳалокат расида, 671 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ гардиданд. масоили ташвишоваре ки аз ибтидо нигоҳи назоратчиёни соҳаро тира ба худ ҷалб кардааст, ин пайваста рух додани садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳо мебошад. як омили ташвишовари ба шароити содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мусоидаткунанда, ин бо суръати баланд ҳаракат намудани ронандагон дар ҷодаҳои нақлиётгард арзёбӣ мегардад. ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Бенз рақамҳои қайди давлатиаш 9117 МО01 Шербоев Темур Садулоевич, соли таваллудаш 1997, сокини шаҳри Турсунзода, ҳангоми бо суръати баланд ҳаракат намудан бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақамҳои қайди давлатиаш 615 DD07 таҳти идораи Назаров Хуршед Аҳмадович, соли таваллудаш 1984, сокини шаҳри Ҳисор, ки дар хати якуми роҳ бо оҳистагӣ ҳаракат дошт, бархӯрдааст. пас он ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota RAV4 рақамҳои қайди давлатиаш 018 RO02 Зиёев Суҳроб Саъдуллоевич, соли таваллудаш 1964, сокини шаҳри Душанбе низ бинобар якбора ба миён омадани садамаи мазкур, ӯ низ бехатарии ҳаракат дар роҳ ва талаботи қоидаи масофавиро таъмин карда натавониста якбора ба қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақамҳои қайди давлатиаш 9117 МО01 бармехӯрад. маълум гардид, ки хушбахтона дар пайи садамаи мазкур касе зарар ба ҷону ҷисм набардоштааст. аён аст, ки ҳар се воситаи нақлиёт зарари гуногуни техникӣ бардоштаанд. зарари бештар дар бору мол аниқтараш барқарор намудани вазъи техникии воситаҳои нақлиёт мебошад, ки таъсири он пеш аз ҳама ба ҷайби ронандагон аст. дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон то имрӯз 122 ҳолати садама рух дода, дар натиҷа 67 нафар фавтида, 134 нафар шаҳрвандон ҷароҳат бардоштанд. сокини ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳияи Кушониён Файзуллоев Ҷамшед, соли таваллудаш 1987, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Ford Focus, қайди рақами давлатиаш S978 ТХ 196 рус, ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Бохтар ба ҷониби шаҳри Душанбе, тахминан дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияи Хуросон, бо сабаби аз меъёр зиёд боло бурдани суръати нақлиёт аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёташ набаромада, дар натиҷа ба самти муқобили роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Деусило, ки қайди рақами давлатиаш 3369 РХ01 буда, ронандааш Қурбонзода Ансор, соли таваллудаш 2000, сокини ҷамоати деҳоти Гулистони шаҳри Левакан мебошад, бархӯрда бо ҷурми суръати баланд вазъият боза мураккаб гардида ба воситаи нақлиёти тамғаи Кемри қайди рақами давлатиаш 0482 ВУ01, ки ба ронанда сокини ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе Ёрмаҳмадов Муҳаммаҷон тааллуқ дошт, дубора бархӯрда. дар натиҷаи ин садамаи мудҳиш мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Ford Focus, сокини ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳияи Кушониён Расулов Амир Ҳамза ба ҳалокат расида. дигар ронандагону мусофирон бо бардоштани ҷароҳатҳои гуногун дар беморхона бистарӣ мегарданд. санаи 11 июни соли равон дар самти роҳи автомобилгарди Бохтар Душанбе, дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияи Хуросон, сокини ҷамоати деҳоти Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ Рустамзода Абубакр, соли таваллудаш 1988, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry, қайди рақами давлатиаш 0021 AХV01,
бо суръати баланд ҳаракат мекард. дар чунин ҳолат сокини ҷамоати деҳоти обикийки ноҳияи хуросон почоқулов беҳрӯз ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи опел асра қайди рақами давлатиаш 3476 мо03 хилофи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ амал намуда бо убур кардани роҳ ба самти муқобил мебарояд ки дар натиҷа садамаи мудҳиши марговар рух медиҳад. мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry сокини ҷамоати деҳоти арали ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҳалимова моҳ рухсор соли таваллудаш 1996 дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. боқӣ мусофирону ронандагон бо бардоштани ҷароҳатҳои гуногун ба беморхона интиқол дода мешаванд. камолоти дурусти инсонӣ ҳамин аст ки шахс бояд баҳри амну суботи худу атрофиён бояд эътибор дода низоми бехатариро ба инобат гирад. дар ҷумҳурии тоҷикистон сол то сол шумораи воситаҳои нақлиёти автомобилӣ меафзояд ки он талабу тақозои замони муосир мебошад. аз як ҷониб чунин тамоюл шароити шоиста барои зиндагии босаодат ва баланд гардидани сатҳу сифати рӯзгори мардумро нишон диҳад, аз тарафи дигар ҳаракат дар кӯчаву масирҳои пур аз мошин то рафт душвор гардида кормандони мақомоти бозрасии давлатии автомобилии кишварро водор менамояд ки дар раванди иҷрои вазифаҳои хизматӣ боз ҳам пурмасъулият буда амнияту бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро таъмин намоянд. бо дар назардошти чунин муҳимияти масъала ва бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, аз байн бурдани қоидавайронкуниҳои ронандагон ва барҳам задани танбашавиҳои ҳаракат дар кӯчаву ҷодаҳои мошингард аз ҷониби роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон нақша чорабиниҳои мақсаднок таҳия гардидааст ки баргузории як қатор амалиётҳои мақсаднокро дар пай дорад. амалиёти навбатии мақсадноки воситаҳои нақлиёти махсус ки аз санаи 29 июл то 7 августи соли равон маҳз бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон дар қаламрави кишвар роҳандозӣ гардид, боиси рафъи як қатор монеаву мушкилот дар низоми ҳаракати бехатарии воситаҳои нақлиёти фавриву таъҷилӣ ва бартарӣ дошта гардид. мавзӯе ки дар ин бахши барнома мавриди муҳокимаву матраҳ қарор хоҳем дод, ин ҳам бошад риоя нагардидани банди махсуси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ташкили ҳаракат дар роҳ аз ҷониби баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт мебошад. баъзан дар роҳҳо дучори ҳаводисе мегардем ки воситаҳои нақлиёти хизматии таъҷилӣ дар шитоб асту ба ҷои ҳодиса даргузар, вале мутаассифона баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳангоми хизматбарии воситаҳои нақлиёти хизматӣ ба роҳ намедиҳанд ки дар натиҷа барои ба ҷои даркорӣ рафта расидани эшон мушкилӣ ва вақти зиёд сарф мегардад. роҳандозии амалиёти шартӣ барои воситаҳои нақлиёти махсус маҳз барои ҳаракати муназзаму фаврӣ ва бехатарии дигар воситаҳои нақлиёти бартарӣ дошта дар мисоли автомошинаҳои ёрии таъҷилӣ, хадамоти оташнишонӣ, автопатрулҳои мақомоти милитсия нигаронида шудааст ки кормандони масъули раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар рафти баргузории чорабинии мақсаднок даҳҳо ҳолати роҳ надодан ба чунин нақлиёту механизмҳои хизматиро мушоҳида намуда нисбати ронандагони қонунситез бо дастрасии моддаи 318 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб доданд. гарчанде воситаҳои нақлиёти барои ҳаракати бартарӣ дошта дар мисоли автомошинаҳои хизматии мақомоти милитсия, ёрии таъҷилии тиббӣ ва хадамоти давлатии оташнишонӣ ки бо навиштаҷоти махсус ранги фарқкунанда ва бо таҷҳизоти садодиҳанда муҷаҳҳаз шуда бошад ҳам, вале ҳангоми ҳаракат дар ҳолатҳои фаврӣ аз ҷониби баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт ба он чандон имкони ҳаракат дода намешавад. қаблан ҳамчунин хунукназариҳо
аз ҷониби баъзе соҳибони худравҳо сурат гирифта буд, ки онҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя накарда, ҳатто дар чорроҳаҳо ҳолатҳои садамавиро барои воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ ба вуҷуд оварданд. ҳар як ронандаву шаҳрванд бояд огоҳ бошад, ки роҳ додан ба воситаи нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ ин саривақт наҷот додани ҷони беморе шояд аз дами марг ва ё сабук намудани мушкилии ину он дармондае дар ин роҳ аст. ва иҷрои чунин амалкарди оҷил набояд дар назди масъулият хунукназариву нодидагирӣ кард. ё худ роҳ додан ҳангоми ҳаракати воситаи нақлиёти махсуси хадамоти оташнишонӣ бошад, ки он ҳам аз коми оташ наҷот додани ҷону мол, манзилҳои зисти хешу пайвандон ва дигар иншоотҳои ҷамъиятӣ равона мегардад. ҳангоми ба амал омадани ҳодисаи сӯхтор бояд нақлиёти оташшонӣ тезтару зудтар ба ҷои ҳодиса ҳаракат карда ва ба наҷоти одамону молу мулки шаҳрвандон шурӯъ намояд. мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандон ронандаҳо дағална вайрон менамоянд қоидаҳои ҳаракати роҳро, ки ба нақлиёти оташшонӣ монеаи зиёд эҷод менамояд. 86 алоқада 60 визро қабул кун садамаи нақлиётӣ фаҳмида шуд шуморо хатми алоқа овози ба ҷои воқеа бачаҳо сафарбар мешаванд. як ҳолати ғарқшавӣ мешавад, фавран ба ҷои ҳодиса рафтан дар кор аст. худ мо мебурем, ҳарчанд мошини мо худи сигналҳои баландовоз дорад, мо сигнал медиҳем, худи ҳанамун маърифати ронандагон иҷро намегардад. дидаю дониста ҳамин корам мебинанд, ки ҳамун омада истод ба ҷои ҳодиса сафарбар шуда истодааст, бо роҳ намедиҳам ба мо. зимнан ин ҷо метавон бемасъулиятиву маърифати пасти баъзе аз бошандагону ронандагони биноҳои баландошиёнаро таъкид кард, ки онҳо низ хилофи қоидаҳои бехатарӣ рафтор намуда, ҳатто автомошинаҳои худро ҳафтаву моҳҳо дар қисми мошингарди роҳ, пайроҳҳои пиёдагардӣ, нуқтаҳои садамавӣ таваққуф намуда, дар лаҳзаҳои зарурӣ ба вуруди воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷиливу хадамоти оташнишонӣ мушкилӣ эҷод намуданд. техникаи мо саривақт яъне партова бароварда наметавонанд. агар ҷӯйборро шумо назар карда бошед, техникаи мо дар дури ҷӯйбор ғалидаги масъулият ҳис намекунанд, ки техникаи ҳамин автомошини худро ба таваққуфгоҳ баранд. таи аммо бинода мемонанд, дарахташ шикастанаш мумкин аст. хоб ин роҳравҳоро банд мекунанд, ки мардум гузашта наметавонад. мусоидат кардан ба ҳаракати воситаи нақлиёти махсуси хизмати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошад. ин ба пешрафти фаъолияти мақомот ва саривақт таъмини волоияти қонун мусоидат менамояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки новобаста аз чораҳои андешидашудаи раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон вақтҳои охир аз тарафи як қатор ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш оддитарин талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя карда намешаванд. гузашта аз ин, ронандагон ҳангоми саворкунӣ ва фуровардани мусофирон дар хатҳои дуюм ва сеюми ҳаракат, дар гузаргоҳҳо барои пиёдагардон, дар болои кӯпрукҳо, роҳҳои болои ҳам яъне эстакадо ва дар зери онҳо бозист менамоянд. наворҳои мазкур шоҳиданд, ки низоми ҳаракати воситаҳои нақлиёти хизматӣ дар аксар аз кишварҳои олам яксон мебошад. танҳо роҳ додан ба чунин воситаҳои нақлиёти хизматӣ мебинем, ки ронандагон бе ҳеҷ ваҷҳ ба чунин автомошинаҳои хизматӣ роҳ медиҳанд ва ҳатто дар лаҳзаҳои тамбашавиҳо низ аз чунин самту хати ҷудогона истифода менамоянд. албатта кор ба чунин шева бояд сурат бигирад. дар дигар кишварҳои ҷаҳон мошини
хизматӣ ёки махсус гардонидашударо мебинанд ки ба ҷои ҳодиса сафарбар шуда албатта роҳ медиҳанд, яъне маърифати ҳамун ронандагӣ, этикаи ронандагиро ба ҷо меоранд. хоҳиш дорем ки бо дидани мошинҳои махсус гардондашуда, хусусан вақти баровардани сигналҳои садоҳои баланд роҳ диҳам шаҳрванде ки ҳолати ғарқшавӣ даст ёки садамаи нақлиётӣ аст, ҷони вай мумкин ки дар дасти мо бошад, яъне мо метавонем ки ӯро наҷот диҳем аз худи марг. аз ҳамин сабаб хоҳиш мекунам аз худи шаҳрвандон ки ҳамун этикаи рондани нақлиётро зери назорати қатъии худашон гиранд, роҳ диҳам. бо пешниҳоди матлаби мазкур ва манзур аз ин наворҳои омӯзанда раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон аз кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, хосатан ронандагон хоҳиш менамояд ки ҳангоми идораи воситаи нақлиёт бо низом буда онҳо аз тариқи мавқеи муайяншуда ҳаракат намоянд. қисми сеюми ҳаракатро ки ҳамчун қатори озод ва эҳтиётӣ ҳисоб меёбад ва асосан барои ҳаракати нақлиётҳои таъҷилии тиббӣ, оташнишонӣ ва мақомоти милитсия пешбинӣ шудааст, банд насозанд. бояд зикр намуд ки роҳандозии як қатор амалиёту чорабинии мақсаднок дар баландбардоштани маърифати ҳуқуқии ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, мин ҷумла пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ нақши назаррас мегузорад. бо дар назардошти соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ ва ҷиҳати иҷроиши банду талаботи боби 5 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ бо супориши роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон шурӯъ аз 5 то 15 августи соли 2024 дар қаламрави кишвар амалиёти навбатии муоинаи техникӣ низ ташкил ва гузаронида мешавад. мақсад аз баргузории амалиёти мазкур қабл аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, баландбардоштани ҳолатҳои техникии воситаҳои нақлиёт, ҷалб намудани воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ба ташхиси солонаи техникӣ ва назорати пардохти маблағи андоз аз соҳибони онҳо мебошад. аз таҳлилу санҷишҳои коршиносони бозрасии давлатии автомобилии кишвар бармеояд ки яке аз сабабҳои ба вуқӯъ пайвастани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ин дар ҳолатҳои носозиҳои техникӣ қарор доштани қисмҳои техникии воситаҳои нақлиёт ва ё саривақт ба муоинаи ҳатмии давлатӣ муроҷиат накардани ронандагон мебошад. мувофиқи талаботи қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, ҳолати техникии воситаҳои нақлиёт бояд ба меъёрҳои муқаррар гардида комилан ҷавобгӯ бошад. феълан дар қаламрави кишвар 50 адад марказҳои муоинаи техникӣ ва 12 адад нуқтаҳои ташхиси техникии сайёр вуҷуд дорад. нуқтаҳои мазкур бо технологияи муосир муҷаҳҳаз буда ҷиҳати саривақт дақиқ намудани носозӣ дар қисмҳои техникии воситаҳои нақлиёт нақши муҳим дорад. маврид ба зикри хос аст ки имрӯзҳо дар марказҳои ташхиси техникӣ мутахассисони пуртаҷриба аз ҳисоби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ фаъолият менамоянд ки онҳо раванди муоинаи техникиро санҷишу назорат мебаранд. бояд қайд намуд ки қабл аз роҳандозӣ намудани амалиёти навбатии муоинаи техникӣ масъулони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарият ва кормандони муҳандисиву техникии корхонаҳои воҳиди давлатӣ, ҷамъиятҳои нақлиёти мусофирбарӣ, ронандагони ширкатҳои таксӣ ба таври алоҳида даҳҳо маротиба суҳбату вохӯриҳо доир намуда муҳимияти аз муоинаи солонаи техникӣ гузаронидани воситаҳои нақлиётиро фаҳмонидаанд. дар рафти чунин суҳбату вохӯриҳо нозирон санҷиши ҳолати техникӣ, риоя намудани реҷаи кории ронандагон, ҳамзамон ҷиҳати пурзур намудани ҷавобгариҳои маъмурӣ оид ба тағйири иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистонро пайваста таъкид менамоянд. ҳарчанд ки суҳбату вохӯриҳо ва дигар корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ натиҷаи мусбӣ медиҳад, вале ҳанӯз ҳам ҷараёни ба муоинаи техникӣ фаро гирифтани на ҳамаи воситаҳои нақлиёти дар ҳаракати роҳ иштироккунанда ташвишовар боқӣ мемонад, баён доштанд масъулони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон. ёдовар мешавем ки барои саривақт пешниҳод накардани воситаҳои нақлиёт ба муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ
طبق طلبات ماده 315 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان جوابگری ماموری پیش بینی کرده شده است. همزمان موافق ماده 30 قانون جمهوری تاجیکستان درباره حرکت در راهها که سال 2018 به تصویب رسیده است، استفاده بری واسطه نقلیات در حالتهای زیرین منع کرده می شود. با کشاده گرفتن رقمهای قید دولتی، نگذشتن از معاینه حتمی دولتی تکنیکی، جای داشتن ناسازی‌های تکنیکی و شرایط‌هایی که نامگوی آنها در قاعده‌های حرکت در راه مقرر کرده شده است و چند دیگر میباشد. مقصد از معاینه حتمی دولتی تکنیکی گذراندن واسطه نقلیات این پیش از همه بلند برداشتن حالت تکنیکی آنها میباشد. طبق طلبات ماده 30 قانون جمهوری تاجیکستان درباره حرکت در راه واسطه نقلیاتی که از معاینه حتمی دولتی تکنیکی نگذاشتند با گشوده گرفتن رقم‌های با قید دولتی منع کرده میشود. بنابراین خواهش کرده میشود که واسطه نقلیات خود را سر وقت از معاینه حتمی دولتی تکنیکی گذرانند. ماده 315 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان اداره کردن واسطه نقلیات را به معاینه حتمی دولتی تکنیکی منع نموده است. طبق ماده مذکور اگر راننده سال یک مرتبه واسطه نقلیات خود را از معاینه حتمی سالانه تکنیکی نگذرانیده باشد، حتما او را جریمه به اندازه 3 نشان دهنده برای حسابها انتظار است. کارمندان مسئول بازرسی دولتی اتومبیلی کشور ضمن راه اندازی عملیات مذکور رانندگان را به جزای مأموری جلب نمودند که آنها واسطه نقلیاتی خود را از معاینه سالانه تکنیکی نگذرانیده بودند. از این رو به صاحبان واسطه نقلیات توصیه داده می شود که واسطه نقلیات خود را در حالت درست تکنیکی نگاه داشته اتوماشین‌های خود را سریع وقت به معاینه تکنیکی پیشنهاد نمایند. به نظام درآوردن انتظام اشتراکیان حرکت در راه در کوچه و راه‌های اتومبیلگرد تحت نظارت رهبریت ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی، وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و هم هیئت شخصی نهاد مذکور قرار داشته من بعد نیز برگزار نمودن چنین رید و چاره‌بینی‌ها در این سمت راه اندازی خواهد شد. وابسته به تامین بی‌خطری حرکت در راه از طرف رهبریت ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی منتظم چاره‌بینی‌ها عملیات گذرانده می‌شوند که نتیجه کار بازرسی دولتی اتومبیلی نظررس است، برای اینکه بعد از هر گذراندن عملیات از آن عملیات اتوبوس گذرانده شد، عملیات معاینه تکنیکی، عملیات ایستگاه، عملیات بارهای پشتخواننده، عملیات بچه‌ها، عملیات پیاده‌گر و هر یک گذرانده این عملیات‌ها البته تاثیر مثبت خود را می‌رساند. همه کوشش‌ها به آن خاطر است که قاعده ویرانکنی‌ها کاهش یابند، حادثه‌های راه و نقلیاتی پیشگیری کرده شوند و فرهنگ راهنوردی اشتراکیان حرکت در راه باز هم بلند برداشته شود. با انعکاس نوارها از جریان چاره‌بینی‌های مذکور امید بر آن می‌بندیم که رانندگان واسطه‌های نقلیات بار دیگر اندیشه می‌کنند و در سمت عملی گردیدن عملیات معاینه تکنیکی مسئولیت بیشتر را احساس خواهند کرد. با انعکاس این و دیگر نوارها اینجا بینندگان عزیز به انجام برنامه تحلیلی شتاب رسیدیم. همیشه در خاطر باید یادداشت نمود که عمل قانونی در برابر همه گونه موفقیت و مظفریت باز منفعت آور می باشد. هدف از نشر نوارها و بررسی موضوعات در برنامه نوبتی تحلیلی شتاب این پیش از همه به عادتهای نیک و دلپذیر و اصلاح از بدرفتاری است. این بود بینندگان عزیز برنامه تحلیلی شتاب در هفته روان. به شما راه سفید و بی خطر را تمنا داریم. همیشه سربلند و پیروز باشید.